ассалому алайкум дӯстон азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Видеои имрӯзаи мо оиди iPhone 14 Pro Max ки бисёр бачаҳо инро хоҳиш карданд ва ман тасмим гирифтам ки имрӯз ба шумо дар бораи ин телефон маълумот диҳам. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. iPhone 14 Pro Max плюс якуми ин телефон дар бари фронталная камера монанди экрани алоҳида дорад. вақте мусиқӣ мемонед ё ин ки уведомление меояд, инҷо алоҳида нишон медиҳад. инро пахш кунед, якчанд информатсияи зиёдатӣ ҳам дар инҷо мебарад. дар вақти кор кардан бо телефон шуморо баъзе информатсияи иловагӣ нороҳат намекунад. ин телефон 4 ранг дорад, защита аз об дорад. камерааш аз 13 Pro Max он қадар бартарии калон надорад, лекин аз ҷиҳати стабилизатсия ва качествои расм камтар бартарӣ дида мешавад. вақте ин телефонро бечихол дар даст мегирӣ, чизи зебо ва қимат буданашро дар ҳақиқат эҳсос мекунӣ. агар 14 Pro Max ва 13 Pro Max-ро нигоҳ кунед, ҳаҷми камераи 14 Pro Max аз 13 Pro Max дида каме калонтар аст. аз ҷиҳати камера iPhone ҳамеша дар сафи аввал меистад. 14 Pro Max аз 13 Pro Max дида каме хубтар кор мекунад. вақте ин ду телефонро дар даст гирифта якҷоя истифода мекунӣ, ҳамон вақт ин эҳсос карда мешавад. протсессораш охирон протсессор аз компанияи худи iPhone аст. батареяш бошад 4323 мАч аст. касоне ки имконияти харидани ин телефонро надоранд, рӯйҳафтода нашавед. ҳоло як ҳиллаи нави дигар баромадагааст ки яъне iPhone XR-ро гирифта дар дохили корпуси 13 Pro ҷой карда ба фурӯш баровардам ки ин телефон памяти 128 гигабайташ ҳамагӣ 28 000 рубл месад. вақте шумо ин телефонро ҳам мегиред, дар ҳамин ҳам ҳамон эҳсосро мекунед. вале дохилаш бошад, чӣ хеле гуфтам, iPhone XR оригинал ва корпусаш бошад 13 Pro. касоне ки телефон харидананд, ба тамоми территорияи Россия доставка аст бо нархҳои дастрас. инчунин то Тоҷикистон ҳам доставка мекунанд. ширкати Алабум. Фирма Алабум. Да. Мне тоже понравится. Алабум бапеш. Ассалому алейкум бародаро. Ина канали Акай Мубориз. Сета телефон заказ кардем ако ина чхол подарка дора. Ина iPhone чотка омадагӣ расидаги ай. мо аз ширкати Алабум телефон заказ кардем ба шаҳри Лондон.